Адаптация к изменению климата помогает сельчанам, сельским женщинам справиться с климатическими угрозами. Зима в Таджикистане – это сезон подготовки теплиц и парников, который является важной адаптационной мерой на уровне домашних хозяйств. Барои парвариши кӯчатҳои барвақтии сабзавот мо аз гармхонаҳо истифода мебарем. Дар ин ҷо кӯчатҳоро дар тубакчаҳо мешинонем ва баъд аз он онҳоро гирифта ба замин мешинонем. Гармхонаҳо ба мо кӯмак мекунанд ки растаниҳоро аз ғаробии иқлимӣ, яъне ки тез дигаргуниш иқлим, яхбандӣ ва боришоти ногаҳонӣ муҳофизат кунем. мо кӯчатҳоро аз тухмҳои сабзавот дар хона парвариш мекунем, то ки онҳо ях накунад ва баъд аз тубакчаҳо гирифта ба гармхонаҳо мешинонем. баъзе гармхонаҳо барои нигоҳ доштани гармӣ парвариши кӯчатҳо тобовар нест ва аз ин рӯй мо дар дохили гармхона мо як гармхонаи иловагӣ ташкил мекунем. беҳтарин таҷриба гармхонаи камасраф мебошад ки он на он қадар баланд бошад, килонкаҳои ғаф зада шавад, гармдиҳӣ ва гармкунакҳо истифода шавад. аввалин зироати парваришкунанда ин гулкарам мебошад. мо парвариши тухмии онро дар охирҳои моҳи январ шурӯъ намуда ва парвариши дигар сабзавотҳо дар моҳҳои феврал ва март шурӯъ мекунем. нихоли гулкарам тайёр шавад, тубакчаҳо мегирем, хока мепартоем, баъд ҳамин якта ҳамин нихола ихл карда мешунонем. баъди 40 рӯз ина замин ба огородба мешунонем. гармхонаҳо барои мутобиқ шудан ба тағйирёбии иқлим кӯмак мерасонанд, зеро онҳо гармиро барои парвариши зироатҳо сарфа мекунанд. дар ин гармхона мо кӯчатҳои сабзавоти барвақтиро парвариш мекунем ва сипас онро ба аъзоёни гурӯҳамон барои парвариш дар боғҳои сабзавотӣ тақсим мекунем. парвариши кӯчатҳои барвақтӣ дар гармхонаҳо мушкил аст, аммо мубориза бо бемориҳои растанӣ боз ҳам душвортар аст. барои мубориза бо бемориҳои растаниҳо химияро истифода намекунем, балки танҳо ҳокистар ва заҳри растаниҳо муфид каланфур, явшон ва сирпиёз. Участники проекта молодежного экологического центра смогли получить знания и выращивание ранних урожаев в теплицах и парниках. Эти знания и помощь экоцентра в строительстве парников помогут снижению уязвимости к изменению климата на селе.